шарофат ҳалимоваи 39 сола 2 соли пеш бо марди 66 солае ки ҳамсараш фавтида буд издивоҷ кард. ӯ фарзандон ва шавҳарро хуб нигоҳубин мекард, аммо яке аз фарзандони бузурги шавҳараш пойфишорӣ кард то муисафед ҳамсарро аз хона берун кунад. шарофат ва ҳамсари бузургсолаш никоҳи расмӣ надоштанд ва аз ҳаққи даъво барои манзил ва парасторӣ маҳрум шуд. вақте ин бачаи балниса биромад, гуфта занта биги бар, ман намехом занитра бинам, намехом занта бинам. шавҳари шарофат барои ба даст овардани дили ӯ ваъдаи таъмини рӯзгор ва сарпаноҳ дода буд. ӯ ҳам хеле фикр кардан ки зани атамон ягон фарзанд меёра, соҳиби хона мешава. ма гуфтам ки ту мара гуфтӣ ма ин хона дар кор нестай, ту маро варди заминта нишон додӣ, очама варди заминта нишон додӣ, гуфтӣ ки ма зимина барои шарофат бачаҳон ки раҳш натиям меёрам дар иҷа чӣ мекунам. вақте ки корш буд чид мара никоҳ кард, аз замин памина мара отказ кард. дар тоҷикистон садҳо зани миёнсол ва бузургсол сарнавишти шарофатро доранд. онҳо ба мардони бузургсол шавҳар мекунанд ва дар сурати фавти мард ё норозигии узве аз хонаводаи шавҳар беҳаққу мерос аз хона берун карда мешаванд. дар чанд соли ахир теъдоди зан ва мардони бузургсоле ки издивоҷи худро дар мақомоти сабти асноди шаҳрвандӣ расмӣ мегардонанд ба маротиб афзудааст. син соли онҳо аз 70 зиёд ҳам ҳаст, ҳам зан ва ҳам мард ва мехоҳанд ки никоҳи худро ба расмият дароранд. мақсади онҳо ҳимоя аз оилаҳои худ, яъне ки баъд аз сари ман оилаи ман ва фарзандони ман дар кӯча намонанд, мабодо ки фарзандони ман онҳоро пеши роҳ насозанд, гуфта никоҳи худро ба қайд мегиранд. дар идораи сабти асноди шаҳрвандии ноҳияи фирдавсӣ дар як моҳ 5-6 ҷуфти аз 50 сола боло ақди никоҳ мебанданд ки дар қиёс ба солҳои қаблӣ бештар аст. дар манотиқи дур аз пойтахт ҳанӯз ҳам бузургсолон никоҳи динӣ мекунанду халос. занҳо аз тақозои никоҳи расмӣ ҳатто шарм мекунанд. мегӯяд ки чӣ хел кунам, мо ақди никоҳи мусулмонӣ кардем, лекин намедонам чӣ кор кунам. ман шарм медорам гап занам ки ақди никоҳи мана бурда тариқи мисол закс саш вай кунем, ба расмият дарорем. ман гуфтам ин ҳеҷ вақт шарм нест, ин якум манфиати ту ҳаст, дар кадом ҳолат ки набошад бояд ба расмият дарорем. дар тоҷикистон омори никоҳи бузургсолон вуҷуд надорад. теъдоди талоқҳо низ дақиқ нест. шавҳар кардани занони бузургсол ба марди ҷавон дар ҷомеаи тоҷик як ҳодисаи нодир аст, аммо мардҳо дар пиронсолӣ ҳам ба баҳонаи парастор ёфтан ба занони ҷавон рӯ меоранд. теъдоде аз фарзандон оилаи нави падарро пас аз вафоти ӯ парасторӣ карда ба сарпаноҳ таъмин мекунанд, аммо барои теъдоди дигар ҳамсари нави падар то охир бегона мемонад.